Салому алейкум духтаракҳои хушрӯ. Ҳама каса созен ҷои апаи оимгул омадагиен духтаро грандиозни аксия 350 сомон да ҳама ҷо 400 сомон мекрто да ҷои апаи оимгул 300 сомон икртора хушрӯ гишабдин сангошон заводской анамихали версати тигри дин намуд украшени кардаген духтарако аксия сар деген кртора 300 сомон кардаген зиёда аз 5-6 расветка дора ини тигри ҳам 300 сомон аяпа ира бинен хушрӯги кртара духтарако чи апа материал ипек будай духтарако 300 сомон аҷоибот фасон ина остинакош манже дора ина ёран духтарако хушрӯ 300 сомони качество бомба гуфти гафо шушта истифода мекунен ақли кандар даридан шикастан рехтан надоран духтарако ира бинен чиха фасонай духтаро 300 сомон бовар мекунен бозори Корвон 8 дарвоза 1 қатор 4 ё 5 магазин меша ҷои апай оимгул даставка ҳам доран духтаро А48 то 56 духтарако размер буда. А46 духтарако хушрӯ. Нигоҳ кунед чанд расветка дорад. Зелёни дорад, коричневый дорад, кабути электрик дорад, сабзи салативи тёмни дорад, бордови дорад. Хулоса як дуниё расветка дорад. 300 сомон кардаган аксия қати успет кунед духтарако наличи борошон ҳастай духтаро. Рои хушрӯ ини хели королевский ламиражо якум сорт омадай ҳам қафасонак 6 намуд дорад духтарако нархошона бугум бовар кунед 300 сомон беҳад арзон инҷа кабути электрик дорад бордови дорад духтарако баъд зелёни дорад духтарако материали болошон ду намудай духтаро ҳозир бо дига вариантошон нишон метем бинед ини сиёшам будай духтаро нигоҳ кунед чихе хушрӯват нархошон аксия қати 300 сомон духтаро аҷоибот фасонбори новинкаи ҳамин сола духтаро ина болош тигр королевский материали тигр ҳам хушрӯ духтаро бо кори дастӣ дорад даставка доранд духтарако нашуди даставка дар ватсапи апай оимгул нависен закасна қабул мекунанд даставкаам равон мекунанд бозори Корвон духтаро аз тарафи тилобозор 8 дарвоза 1 қатор 4 ё 5 магазин меша ҷои апай оимгул гӯш мода нишон метем ҳозир бо духтарако хушрӯ намаздикора нишон метем аллакай моҳи мубораки рамазонам наздик омадаги духтарако ани намаздико беҳад чизои лозимиянд курта ва нами шарфошон қатия нигоҳ кунед чихе хушрӯват светошон ё чандиян 200 сомон будай духтарако 3 та расветка дорад салативи ҳам дорад малина дорад кирпичный цвет дорад духтаро беҳадибат хушрӯвакна 3 расветка сафед чанд дорад сафеди сиё ҳам доштиян духтаро бо ватсап шунда нависен адели сурат партия ба духтарако и халатора хушрӯгишона бинен охе 400 сомона халатора 250 сомон кадаге одиночка духтаро дарозаш халати дароз яъне двоечка ҳастай духтарако брукшкати ирам 250 сомон одиночкашам 250 сомон касида дароз махқулай бе брук баласта мепушам метавонен дароз гирен касида каротки махқулай брукшкати 250 сомон даставка дора апай оимгул духтарако иҷа бозори Корвонай 8 дарвоза аз тарафи тило бозор 8 дарвоза гуфтем якум қатор ҷои апай оимгул касида сурға нофаҳмой рақамаша монда метавонен занг занен кои хушрӯ ини кардиганора фасонишона бинен ду та расветка дора нархи пешина 700 сомон нархи ҳозира аксия кати 500 сомон кадаген хайтекай ҳам хушрӯа кардигани баҳори аллакай сезони ҳамихели чиза омадагия духтаро и апа даставка дора духтарако сурға бошад бозори Корвон аз тарафи тило бозор 8 дарвоза 1 қатор касида даставка дар корай марҳамат метавонед ватсап шунда даромада заказ кунед ҷои апай оимгул духтаро ро даҷи қадвои качои хушрӯ омада юра бурад наздик нишон тем замочки дорад духтарако двойка на юбкаш кати ҷудо да юбкаша ба дига чам пушида метавонед 250 сомон заводской сангакош намереза ягон чи намешавад жаткаи материалаш беҳад хушрӯвай духтарако даҷа бони хел двойка аст 250 сомони иёрам беҳади бад фасон экокожаи болош духтаро платьяшам ба дига чи мепушен экокожаи болошам ба дига чи пушида метавонед ани ё чи анқа хушрӯа двойкачан каротки якай духтарако ина касе дӯстдорони либосҳои каротки 250 сомонӣ гуфтен ёрам ё чанде ёш 200 сомон буда духтаро нигоҳ кунед чихе хушрӯва аҷоибот фасон ба духтарако даҷани хели платьё и платья чи апа двоечка бошаям расветка ҳами хеле иям 200 сомонай 200 сомон духтарако сарафанчико будай и боло чанд яъни двойкаи боло не боло дан духтарако 250 сомонӣ буда ёш чи
200 сомон. Инош чи? Аромат не халато будай духтарако. Иё 650, иё чи? Иш 250. И белмандо чи? 250 сомон духтаро ҷои апай оямгула даставкам дора. Бозори Корвон 8 дарвоза. Якум қатор. Духтаракои хушрӯ, бозам як грандиозни аксия дигар. Ҳама чизо 180, 250, 200 мара 100 сомон кардаган. Дуйка 100 сомон, кирта 100 сомон. Халата хушрӯгиша бинен 100 сомон бовар мекунен. И халата фасониша бинен 100 сомон. Тези бад нагзаронен ки нишон дода натонистам 100 сомон духтаро. Ира бинен духтаро и хели нарх да Тоҷикистон набуд. Да 200 сомон чизи кӯҳна намехарем, мо да 100 сомон чизи нав хардисен. Ира бинен халата хушрӯгиша 100 сомон бори бишкекай шушта истифода мекунад. Ақли кандан, даридан, шикастан, рехтана надоранд духтарако. 100 сомон супер аксия дар ҷои апай оюмгул. То 8 дарвоза якум қатора духтарако аз тарафи Тило бозор. Доставка ҳам доранд духтарако распродажашон. Касе харидори аниқай метавонед дар WhatsApp рӯи экран буда нависен. Ин дуечка бинен чихи хушрӯак соит апельсинови 100 сомон штега духтаро. Алакай сезони ҳами чизои марҳамат. Касе доставка дар кора метавонед дар WhatsApp шон нависен духтарако. 100 сомон ҳама чи.